Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ман Дурушид Набулда дорум. Дар комментария бобои Қанд омадем, наисе ки худои таоло бобои Қанд дуои карагита, тавбаи карагита қабул гардона. Не бародаро, хато мекунед. Дар назди Аллоҳ фақат дар танҳоӣ сидқан гиря мекунӣ, сидқан тавба мекунӣ ва ай Аллоҳ чизеро ки талаб кунӣ ҳавая мегирӣ. И бобои Қантон як шайтони машине ки ҳароми худо задай дар публика биромада тавба кареса ба дили худаш рӯша сиёҳ мекунад. Як шайтона дига чӣ бовар накунеша. Ин одама фарзанди худаш мега ки падари мана чизе меги бугу мега тавба навзабилла. Деки мега заду хоҳари мана чака нашава чӣ нагу мега дақиё. И одама додари радноиш кати судбозӣ дорам барои замин. Барои замине ки замини додаршай да акаш да гуфтагай нами далбаё да гуфтагай ки тиги замина истифода бар хай акав додарен барбиан замина катима намебарем. Ина додараш да ин замина додагай и аки далбаё хезай замина да сили соли пириш гирифта ай хид карданае ки додараш мега не ака ман тида просто барои истифода бурдан додагим зайдам барои ки ти ай хид киниву фурӯши ягон кор кунӣ не. Барои оха и тавбаи бобои Қанд, оз бобои Қанд ти нами видеоро нигоҳ дорӣ, тавбаи ту ку дурӯғи шайтоние. Тида хеле Оскар метиҳанд ку барои ҳофизо, барои ягон артисто тида Оскар додан дар курай, Оскар. Не хеле ҳатта стаканча Оскар додан дар кор приз ки ти короче на самом деле рола бозӣ карда тонисӣ. Ай қалби ту ку, ай дили ту ку, ай дили ту бобои Қанд Аллоҳ шоҳидай ку ки дурӯға караги ҳам Оскара. Ҳамун гиряи ту дурӯғай. Гиряра тавбара дар назди Аллоҳ дар ягонагӣ мекунанд ва баъде ки хеле гиряву тавбаро назомат кардӣ дига ҳамин ютуба ку тамоман намедонӣ лекин ти шайтони бо баъди 2 рӯз пайдо мешавӣ дар ютуб. Ман тира гуфтаистам ки бо 2 рӯз ина 2 рӯз гузашт бо баъди 2 рӯз ти дар ютуб ҳастӣ мумкин даже ҳамин рӯз видео кунӣ. Просто як шайтони ту як ахмақӣ ва пули эстарт куҷо шуд мардум. Равен ай болош хитоб кунед дар мақомот ки пули шуморо вастанавид кунад. И одам реклама караги ҳамун компания эстарт бахтевера ҳеч ки намешинохт. Ин бобои Қанд Мугамбо кушкар нами се далбаё хесан рекламаш карданд мардум шинохта кард. Барои оқа бародаро якумш ки и шайтониш намегзара, дуюмш ки эстарт реклама карага ҷавобша гӯя, сеюмш ки а ютуб буро рава ку вообще беҳтарин кор мешавад. Миллати моро ақаллан ҳамин як далбаё шарманда намекунад. Обод ва сарбаланд бошед.